камила фақирова бо маҳорати баланди навозандагӣ ва сарояндагиаш дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи ба номи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ хотири ҳозиронро болидатар гардонид. Ин духтараки санъатдӯст ба торҳои дутор маҳин чанг зада бо овози ширадораш суруди ватанро моҳирона иҷро намуд. ман дар баробари касби духтурӣ доштанам боз ба санъат шавқи беандоза дорам ва имсол дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи сарояндагии жанри анъанавӣ иштирок кардам. мехоҳам ба даври ҷумҳуриявиро хат ёфта ва сазовори ҷои намоён гардам. меҳроб Сафарзода низ иштирокчии даври ноҳиявии озмун мебошад. ӯ дар қатори 32 нафар довталабони дигар дар ин озмун ширкат варзида ба даври навбатиро хат гирифт. ҳакамон ба тарзи сурудхонӣ ва дарки мусиқии меҳроб баҳои баланд доданд. дар озмуни даври ноҳиявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда дар номинатсияи сарояндагии жанри анъанавӣ суруди Тоҷикистонро пешниҳод намудам. кӯшиш мекунам ки ба даврҳои оянда омодагӣ бештар бинам. ба озмуни мазкур номинатсияи санъати тасвирӣ ва дизайн илова гардидааст ва иштирокчиён дар ин номинатсия солбасол зиёд шуда истоданд. дар ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ дар номинатсияҳои мазкур 17 нафар довталабон корҳои худро пешниҳод карданд. имрӯз ду шогирди ман дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи санъати тасвирӣ иштирок намуда истоданд. дар ин озмун беҳтарин расмҳоро пешниҳод намуданд. ман боварӣ дорам ки дар ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. мавриди зикр аст ки ҳамасола дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз ноҳияи Ҳамадонӣ шумораи зиёди сокинон ширкат меварзанд ва пайваста соҳиби ҷойҳои намоён мегарданд. 2 сол қабл Хусрав Ҳабибзода соҳиби шоҳҷоизаи озмун гардида буд ва айни замон роҳбарии филармонияи халқӣ ба номи Одина Ҳошимро ба ӯҳда дошта шогирдонро ба озмун омода менамояд. сокинони ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ ҳамасола дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона менамоянд ва айни ҳол озмуни Тоҷикистон ва ватани азизи ман баргузор гардида истодааст ки дар он сокинони ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ 32 нафар аз сокинони ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ интихоб гардиданд ва иштирок варзида истоданд. боварӣ дорем ки сокинони ноҳияи мо дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштироки хубу фаъолона нишон медиҳанд ва то даври ҷумҳуриявӣ рафта ҷойҳои намоёнеро ишғол менамоянд. даври ноҳиявии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ ҷамъбаст гардид ва ҳакамон аксарияти иштирокчиёнро ба даври навбатиро хат доданд. ба онҳо тавсия дода шуд ки баъзе камбудию норасоиҳоро то даври навбатӣ ислоҳ намоянд. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ҳамадонӣ барои барномаи Навид.